бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Мол Бозор ТВ. Дӯстони азиз, имрӯза наворамо аз шаҳри Истаравшан мебошад. Ду сар молҳои зоти шерӣ аз акои Охун баҳри шумо пешниҳод менамоем ки молҳо зоти оригинал, зоти шерӣ тоза мебошад. Дӯстони азиз, мегиритон худохоҳад иншааллоҳ раҳматша мегӯйтон. Навора аз ҳамин моли чорнипёстри тоза сар мекунем. Дӯстони азиз, мола бинитон бакош калон, моли худашам ғафз, моли баланд будагиш худаш маълум. Дӯстони азиз, гӯслачаш ғуноҷинчи 7 шабона рӯза мебошад. Дӯстони азиз, молам бинитон, мол стойкаш ва сенеки мана қобилиша бинитон, мана бачиёш рафта ҷӯштос кораш не ҷанивар. Моли қобил, моли явош, моли шерӣ будагиш худаш маълум. Ин ҷӯшданошам қобил, чорчошам дароз дар вақти ҷӯшдан ягон хел шаттазанӣ ё хислати бад надорад. Дӯстони азиз, мана бемало бачиёш худаш ҷӯштос, 4 синаш 100% кор мекунад. Шир бошад 14-15 литр бо шир таъмин карос мегӯянд. 7 рӯза шираш тоза шудаги 14-15 литри ширашад. Дӯстони азиз, чорчошам бинтон, чорчошам дароз. худохоҳад иншааллоҳ ки гирад раҳматиша мегӯяд ҳатман. Дӯстони азиз, ниятӣ мол кардан доштаг бошонага аҷоиб мол шашбел. Дӯстони азиз, мол шашбел дуюм зоиш мебошад. Дӯстон, мана каллашам бинтон ғуноҷини дуюмзой будагиш худаш маълум. Дӯстони азиз, ки гирад худохоҳад иншааллоҳ раҳматиша мегӯяд. молам хушрӯгиша бинтон, хушрӯгишам гандазер, мана қади бачача калон даже. Дӯстони азиз, ман ёш бачача эътила кара гаштааст, кораш не. баъзе молҳое мегиртон ёш бачаҳое мезанад. Мисол ин моло, ин хеле молҳои муҳо мепартофтаги ҳамаш ба дараҷа моло. ин бака бинтон чӣ хел дароз молам бинтон, дар вақти роҳ рафтан дар пойҳояш ягон хел камбудӣ дида намешавад. Дӯстони азиз, мошаллоҳ беҳтарин мол. худохоҳад ки гирад иншааллоҳ раҳматиша мегӯяд. молам ғафсиша нигоҳ кунтон. Дӯстони азиз, дуюм зой ғуноҷӣ мебошад. нархаш бошад агар дӯстон, нархаш бошад агар 31500 сомон боз муомила ва дастафка дорад. Дӯстони азиз, мана моло бинтон раҳравем, ин бака бинтон калониша. Дӯстони азиз, 14-15 литр бо шир таъмин карос. Дӯстон, мегиртон худохоҳад иншааллоҳ раҳматиша мегӯйтон. ки гирад худохоҳад иншааллоҳ раҳматиша мегӯяд. ин мол ҳатман ин мол барои шумоён. Дӯстони азиз, гиритон баракат меёбитон. Дӯстон, мана бака бинтон, синои бинтон дароз мулоим ҷӯш. моли шерӣ ҳамин нофаш ҳам маълум, нофаш камтар фуромда месад. Дӯстони азиз, ин буд моли рақами якум. дӯстон, мол аҷоиб неки. ваксиноша ҳамаша карагӣ, ваксиноша вақташ ба ҳамаша задагӣ. дӯстон, бемалол мегиритон, хошока метитон, шира меҷӯштон. дӯстон, мана мол дида шинам мегӯйтон. ниятгариго бошонага якто лайка фаромӯш накунтон. дӯстон, 31500 сомони нархи арзон ба мондосим ки то ки гиритон раҳмат гӯйтон. дӯстон, ин буд моли рақами якум. дӯстон, ин гӯсолачам калон накард, мана ёш бачача ки инҷо ки бурда сар дода ҷӯштос, кораш не. аҷоиб мол, аҷоиб мол. бо чӣ хел шавад? Дӯстони азиз, мола бинитон, мол ягон хел камбудӣ надорад. мол аз ин зиёд намешавад. дӯстон, мола бинитон хушрӯ, явош, ширашам зӯр, 14-15 литр шир. дуюм зоиш би нормали да. худохоҳад сеюм зоиш, чорум зоиш би ин камаш ба 18 литр бо шир таъмин мекунад. дӯстон, мана қобил явош, ман сар дода бача сар додаги ёш бачача кашола пиштора кара гаштааст, кораш не. мана мошаллоҳ, гиритон худохоҳад иншааллоҳ раҳматиша мегӯйтон. дӯстон, ба ҳама ҷо дастсафка мекунем, ба тамоми қаламрои ҷумҳурии Тоҷикистон дастсафкаш ҳай. бо боварии комил метавонитон харидорӣ кунитон. дӯстон, мол аз ин зиёд намешавад неки. одаме мефаҳмидаги яктике мефаҳмад мегирад. мегузарем ба моли рақами дуюм. дӯстони азиз, ин ҳам моли чорнипёстр мебошад. дӯстони азиз, мола бинитон, молам стойкошам рост, қаду қомат баланд, гӯслачаш ғуноҷинчи симентал мебошад. дӯстони азиз, дар вақташ бо симентал бордор шудаги гӯслачаш симентал таваллуд кардаги. дӯстони азиз, молам бинтон хушрӯгиша бинтон 100%. мана гӯслачаш 8 шабона рӯза. дӯстони азиз, 8 рӯза шудаги
мол ғуноҷин худаш ғуноҷини дуюм зой мебошад ин мола. яъне ҷанивар истода бинед истод вообще дига чизе небаре. мана чорчошам маълум чӣ дароз будагиш. мана ёш бачаша ҷӯшидост кораш намана бемало шита ҷӯшидост. мол аз ин зиёд намешавад дӯстон. моли аҳлу қобил дар кор бошад агар ҳамин молҳои тавсия мекунам баҳри шумоён дӯстон. аҳли қобил мол кардан бошад дӯстони азиз, мол аз ин зиёд намешавад. нархашам арзоне ки аввай нархҳои қиммат намемонем дӯстони азиз. ҳама ин кӯшишу пешниҳодҳо ҳамаш барои шумоён дӯстони азиз. ман дар вақти ҷӯшида ягон хи камбудӣ дида намешавад дӯстон. 4 чорча 100% кор мекунанд, мулоим ҷӯш мебошад, ширашам сер қаймоқ. ҳозир бо 13-14 литр бо шир таъмин кардост дӯстон. чорчош метон дароз як ваҷаб дӯстон. мана бакашам калоне ки бакаш аввай баг майдоне ки мола метон ғафс фарбегишам ба дараҷаш дӯстони азиз. моли беайб худаш фарбе мешавад. фарбе мана нишон метиҳад худаша ҷанивар. мана дандонашам 6 бел будааст дӯстон. дуюм зоиш бо бинитон баҳо титон дӯстони азиз. ин ҳама гуфтҳо аз гуфти соҳибааш мо баҳри шумоён пешниҳод мекунем не ки молҳоя гарантиш ба 100% ҷавоб метем дӯстони азиз. гарантиш ба 100% ҷавоб. нархи ин молам дӯстони азиз 31500 сомонӣ дӯстон. 31500 сомонӣ боз муомила ва дастсафкаш ҳай. ба тамоми қаламровии ҷумҳури Тоҷикистон дастсафкаш ҳай. хӯрду хӯрок, саломатиш, қобилиш, аҳлиш ба 100% ҷавоб дӯстони азиз. мана молам хушрӯкиша бинитон. мол ба дараҷаш неки. яъне долоқҳои бинитон чинда мондагӣ дароз. ин бакам неки аҷоиб. мана ин бурафта бинитон. аҷоиб мол. ҷанивар бачаша меҳрубон будааст. ҷанивар. мана ёш бачаша кашолакара гаштааст. мол аз ин зиёд намешавад дӯстони азиз. гиритон худохоҳад иншааллоҳ раҳматиша ҳатман мегӯйтон дӯстон. аз ин дафъ дӯстони азиз фақат молҳои ширӣ, фақат молҳои зотӣ танҳо дар канали Мол Бозор ТВ бо нархи арзон, бо нархи дастрас пешниҳод мекунем дӯстони азиз. мана молам бинтон хӯрда набинтон вай хазона хӯрдост хазона. вай саго ифлоскарагӣ ҷоям хӯрдан мегирад дӯстон. ин буд дусар мол аз шаҳри Истаравшан аз акои Охунд. гиритон худохоҳад иншааллоҳ раҳмат.